бинои маркази санитариву эпидемиологии минтақаи Кӯлоб. То 2 соли пеш боғи назди бинои боғчаро меорост. ҳоло як қисмати он боғча тахриб шудааст. худи бино пушти мағозаи масолиҳи сохтмонӣ мондааст. акнун қарор аст замини боқимондаи марказ маҳкам карда шавад. ба инҷо аллакай хиштҳои бетониро овардаанд. дар сурати маҳкам кардани ин қисмати боғча танҳо бинои роҳрав хоҳад монд. аммо сардори раёсати тандурустии минтақаи Кӯлоб гуфт замини онҳо ба касе дода намешавад. не қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон буд ягон муассисаи тиббӣ, муассисаи маориф, муассисаи фарҳанг, тандурустӣ ва маориф умуман ягон салоҳияти заминаш, ягон марказаш, ягон салоҳияти ягон вай надорад. фақат ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иҷозат медиҳад. моира ҳуқуқи дода надорем. гирифтани замини гирду атрофи маркази санитариву эпидемиологии минтақаи Кӯлоб аз соли 2021 оғоз шуд. ҳатто роҳи пиёдагардон ва дарвозаи мошингузари марказ баста шуд. ин эътирози сокинонро ба бор овард, аммо касе онҳоро гӯш накард. он вақт гирду атрофи маркази санитариву эпидемиологии минтақаи Кӯлоб ин гуна буд. ҳоло гирду атрофи онро мағозаҳои масолиҳи сохтмонӣ гирифтааст. коршиносон раисонро дар фурӯхтани замин муттаҳам мекунанд. чанд соли ахир ҳамин ба як ҷоҳои даъвоӣ табдил ёфтанд. на бозори Кӯлоб як қисмати автовокзал, як қисмати роҳи мошинари назди бинои сабес, бинои сеси шаҳри минтақаи Кӯлоб. ман ё хилофи қонуну хилофи қоидаҳои ман фикр мекунам. додситони кулли Тоҷикистон соли 2021 қарорҳои додашудаи назди маркази санитариву эпидемиологиро бекор кард. аммо бо вуҷуди ин замин ба ҳолати аввала баргардонида нашудааст. пас аз 2 сол додситони вилояти Хатлон ба соҳибкорон то охири моҳи декабр муҳлат додааст. ин ҳолат эътирози соҳибкоронро ба бор овардааст. соҳибкорон дар суҳбати бидуни микрофон гуфтанд ки пули зиёдеро масраф карда ин нуқтаро бунёд кардаанд. аммо роҳбарияти раёсати тандурустӣ гуфт барои ҳар ваҷаб замин бонги хатар хоҳанд зад. замини моро ки аз тарафи кадоме забт мешавад, ягон сохтмон мешавад, мо аллакай тамоми сохторҳои мақомоти қудратӣ, сохторҳои раёсат монда, вазорати тандурустӣ, ҳамаи салоҳияти боло ки вазифадор ҳастанд, мо бонги хатар мезанем, пешниҳод мекунем. аз соли 2019 дар шаҳри Кӯлоб то кунун 3 раис иваз шудааст. дар ин шаҳр баҳси замин бештару бештар мешавад. коршиносон мегӯянд тақсими замин ба тиҷорати раисон табдил ёфтааст. ҳар як раиси навоӣ ки дар ҳамин минтақа мақсад таъин мешаванд, як гурӯҳи одамое ҳастанд ки мақсад менавиштанд ки Кӯлоб соҳибашро ёфт, ё Шуробод соҳибашро ёфт, ё Ҳамадонӣ соҳибашро ёфт. баъди 5-6 моҳ аллакай исбот мешаванд ки ҳозирам ин навоӣ бесоҳиб аст. чун даст бар кисаи соҳибкорон мезананд инҷа ҷо. тақсими замин як бизнеси дараҷаи аввал ба як бизнеси дараҷаи якум табдил шуд. додситони кулли Тоҷикистон зиёда аз 4000 қарори раисони шаҳру ноҳияҳоро дар робита ба додани замин ғайриқонунӣ эълон карда 3696 парвандаи ҷиноятӣ оғоз кардааст. тақсими замин дар минтақаҳои Тоҷикистон чанд сол боз ба як мавзӯи доғу баҳсӣ дар сатҳи болотарини ҳукумат табдил ёфтааст. коршиносон сабаби идома ёфтани ғасби заминро дар ҷои доштани фасод дар ҳукумату мақомоти интизомӣ медонанд ки садди ислоҳӣ вазъ шудааст. маҳмуҷон раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб.